ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми сарбаланди Тоҷикистон, мардуми ютуб ва мардуми мошинхар, нафароне ки моро ба хотири мошинҳои арзон дӯстон дастгирӣ мекунед, лайк бонед, подписатсия мекунед. Имрӯз дӯстони азиз, нархи нави имрӯза аз 18,000 сомонӣ оғоз мешавад. Санаи имрӯза 25 августи 2026 сол. Навори нави даде баҳри шумо дӯстони азиз. Зиёда аз 11 та эълон. ва агар шумо инчунин мошинҳои фурӯшӣ ёки хонаҳои фурӯшӣ ягон техникаву аппарат ёки ягон маҳсулот барои реклама кардан, барои фурӯхтан дӯстон дошта бошед, пас дар WhatsApp ман 911 32 43 ва 44 дар ҳамин рақамҳо WhatsApp, имо, Telegram дӯстон ҳамаи чиз дорад. кор мекунад, суратоша ёки видеоша қатъи маълумотҳои пурра шавӣ кунед дӯстони азиз. Иншоалло ки мо дар нави оянда дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram дар ҳамаи сайдҳо реклама кардан фурӯхта медиҳем. дӯстони азиз, нафароне ки телеграм доштагӣ бошед, мо телеграм канал шудагӣ ҳастем бо номи Насим TJ. аввалин шуда дар ин канал, яъне ки аз нархи навои техникаҳо ва мошинҳо, хонаҳо бохабар мешавед. Ссилкаи телеграм канал дар таги комментария закрипӣ шудааст. ҳама каса бодорем подписатсия кунед, иншоалло ки беҳтарин мешавад. мақсад ки наворҳорам дар канал мепартоем. раҳмат барои дастгириятон. дӯстони азиз, дуюмин мошини фурӯшиамон, яъне ки Hyundai Grandeur фурӯшӣ ҳастед дӯстон. соли баромади 2014 сол, мотор объём 2.4, коробкаш автоматик, сӯзишвориш танҳо бензин. дӯстони азиз, мошини гуфтага ки айни ҳол мақсад ки дар роҳ омадаестай. нархша 37,000 сомониш мега. харидори кондитсионери мошин марҳамат, яъне ки кузуфаш тоза, кондитсионер кор мекунад, мошин декалита гуфтага дӯстон. кузуфаш тозаҳак 37,000 сомонӣ бер аз тамошка, бер раҳгиро. мақсад ки пули раҳгироро хитоб метиҳем. фақат заказ мекунед дӯстон, бахшиш мақсад заказ мекунед, дар контейнер гуфтагиай бориш мекунад. бер аз тамошка. дар рақамҳои рӯи экранда WhatsApp дорад, метавонед бо дили пур дар тамос боред ва ҳамин мошинро заказ кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо Toyota Camry D фурӯшӣ ҳастай. соли баромади 2007 сол, мотор объём 2.4, коробкаш автоматик, сӯзишвориш бензин ва газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. кузовша дидестем ки мақсад чи хел тозаҳака, тонировка, ҳуҷҷат, утилизатсия ҳамаш кардагӣ тайёр. хоб чанд қад мисол ҳуҷҷат дорад, чанд қад тонировка дорад, ҳеҷ гуфтагӣ нестай. аз ушод синемат кардагӣ номерҳош транзит, дискҳои престижни барнош 80%, кондитсионераш кор мекунад, қарор дорад дар шаҳри Душанбе гуфтем дӯстон. нархи мошин 79,000 сомониш мега. мултирол абагреви сидани, кондитсионер кор мекунад, ҳолатиш бениҳоят хуб. дар рақамҳои рекламада 904 98 23 21 метавонед занг бизанед. ва дӯстон гуфта намонад ки мақсад хоҳиш мекунам пешакӣ ба ягон қисм ягон сат пешпардоз залог напартоед, то рафта мошинро аз наздик дида баъдан харидорӣ кунед. Opel Astra F дар кузофи седан аст дӯстони азиз фурӯшӣ. соли баромадаш 1994 бахшиш дӯстон. хоб 1994, мотор объём 1.6, коробкаш механик, сӯзишвориш бензин ва газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад дӯстони азиз. краскаш нав кардагиай, мотор, коробка, ходовой соз. дар масъалаи ҳуҷҷатҳош ҳеҷ қайд кардагӣ нест. дискҳои пластҳои 4 та баллони пачка, ҳолати чашкиёшам хуб будааст. бензин ва газ гуфтем, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи седан дӯстони азиз хоб 21,000 сомониш мега. аз номи ютуби мо Насим TJ метавонед салом расонед, арзон мекунад дӯстон. ва нагуфтам дига хоҳиш мекунам вақти номероро ки масъала гирифтем, аз пеш рафта маслиҳат карда чақчақ кунед, баъдан залока метиҳед ки пули мошина метиҳед. хулоса ба ҳамин телефон қади ба онлайн ягон сум пешпардоз залог напартонед. дигари эълони мо дӯстони азиз, Toyota Camry D фурӯшӣ. краскаш сабсафедак, мотор, коробка, ходовой соз, чашкиш беварид. хоб 2008 сол, мотор 2.4, коробкаш автоматик, сӯзишвориш танҳо бензини холӣ. дар масъалаи ҳуҷҷатҳош, оиди ҳуҷҷатҳош дӯстон, бо ҳамроҳи ҳамин соҳиби ҳамин мошин суҳбат мекунед. ана коробкаш автоматик гуфтем, 73,000 сомониш мега. боз аз наздик саодо муомила мешавад дӯстони азиз.
дар рақамҳои 38 88 83 08 қадр метавонед занг бизанед, маълумоти пурравани тари Toyota Camry-ро аз худашон пурсон шавед. дӯстон гуфта намонад ки нафароне ки чунин мошинаҳои фурӯшӣ дошта бошед, пас дар WhatsApp равон кунед, ҳаракат мекунем ки мо дар навои оянда реклама карда фурӯхта битем. Дигари эълони дӯстон, Opel Zafira B фурӯшӣ ҳастад. Соли баромадаш 2008 сол, истеҳсоли Германия. Пробегиш ҳамагӣ 197,000 километр гаштагиай. Коробкаш механикаи танҳо бензин, объёмотори 12D. қарор дорад дар шаҳри Турсунзуда, яъне ки дар тарафи Регар. ҳуҷҷатҳои солонаш то 18.01.2027 дӯстони азиз. нархшаш 69000 сомониш мегирад. кузовуш тозаҳак дар беҳтарин ҳолат, яъне ки инҳо дӯстон зафираҳо 7 нафара мебошад. 69 савдо аз наздик мешавад. мегузарем инак дӯстони азиз ба ҳафтумин мошини фурӯшиамон. Opel Astra H мебошад дар кузови универсал караваниш. соли баромадиш 2007 сол, мотор объём 1.9, коробкаш механик, сӯзишвориш дизел, солярка хади ҳаракат мекунад. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. мултирул, коробкаш механик, дарош электропакет, кожни салон. хулоса нархи дастрас дӯстон, дар нархаш яъне ки арзанда мебошад. гуфтем дар шаҳри Ваҳдат мебошад дӯстон. кузовша хайр дар навои дестем ки чӣ хеле ҳолатда қарор дорад. 59000 сомонӣ. харидори конкретни мошин бо савдо мешавад. дар рақамҳои 908 88 34 58 қад метавонед дар тамос бороед. дар ҳамихели ҳолат дӯстони дар ҳамихели нарх ки Astra-J мегуфтем. Astra-J састаин бениҳоят хуб 2003 сол, аз вагон вар мекунем гуфтагиай, як даст гаштагиай. 2003 мотор 1.6, коробкаш механик, кузовуш тозаҳак, краскаш серебрисни. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархша дӯстон 72000 сомониш мегӯяд. мотор, коробка, хадаҳои 100%, кондитсионери ях кор мекунад. 72000 сомонӣ. дар масъалаи ҳуҷҷатош соҳиби мошин оиди документош дӯстон ҳеҷ қайд карда нестае. маромад муроҷиат кунед, маълумоти аниқтарашро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, Mercedes Benz яъне ки S-класс мебошад, яъне ки компрессор. хуб, солиш 2001 сол, моторда ҳолатиш беҳтарин, задагӣ, буридагӣ, пусидагӣ надорад. мотор, коробка, хадаҳои 100%. мотор 2 литраи сечковский, гази Евро 4, краска, полировка када кор надорад. фарои беҳтарин лупадор, 4 диска балон, пачка. хулоса дӯстони азиз, ягонаш кандагӣ, задагӣ, буридагӣ надоштааст. нархи дастрас. мултирул, автопилот, магнитофони заводской, чихолҳои нав кашидагӣ. 3 моҳи дига ҳуҷҷат доштааст. 58000 сомониш мегӯяд. краскаш серебрисни, кузовуш тозаҳак, салон сиёҳ, марҳамат 58. боз гуфтага аз наздик савдо мешавад. муроҷиат кунед. дӯстон, Kia Optima фурӯшӣ, соли 2013, мотор 2, коробкаш автоматик, сӯзишвориаш бензин ва газ кор мекунад. техосумот дорад. утилизатсия нав кардаки пачка, мотор, коробка 100% зур, лекин кузовуш модерни кор доштааст. мошин дар нархаш арзанда мебошад. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. хуб, адрес шаҳри Хуҷанд 19 микрорайон гуфтага, рӯпарои коҳи матбуот. илтимос беҳуда занг назанед. нархша 65000 сомониш мегӯяд. марҳамат, муроҷиат кунед. охирон эълон дӯстони азиз, боз Opel-тон ёфтем, яъне ки Opel Vectra B дар
кузофи хачбек, дути 97 сол, мотор объем 1.6, коробкаш механик, сӯзишворияш танҳо бензин. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. мотор 1.16 дар шаҳри Душанбе бо нархи 18 000 сомонӣ фурохта мешавад. як моҳ ҳуҷҷат дошта будааст. дар рақамҳои 100 60 96 97 қадам муроҷиат кунед. маълумоти пурраванитарашон аз худашон пурсон шавед. дӯстон, навори имрӯзаи мо ба анҷом расид. боқи сарбаланд бошед. дастгири моро фаромӯш накунед. дастгиришон пешаи мост. хайр дӯстон, худоҳофиз.